салом мухлисони ММА, дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо дар видео комментария гузоред ва мо оғоз мекунем. Двойкаи Тайсон боз наличӣ шуд. Размерҳо кам монданд ва ҳоло дар се ранг дастрас аст: сиёҳ, қаҳваранг ва молочник. Сифаташ хеле баланд, пӯшиданаш роҳат, барои ҳар рӯз мувофиқ мебошад. Мо ба сифати маҳсулот пурра кафолат медиҳем. Барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран нависед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. Лоиқ Раҷабов дар яке аз мусоҳибаҳои охираш дар бораи ояндаи фаъолияти худ изҳори назар кард. Ба гуфтаи ӯ, айни ҳол ҳеҷ гуна хабар ё шартномаи расмӣ бо Лигаи ССА вуҷуд надорад. Раҷабов таъкид кард, ки то ҳол ягон шартнома имзо нашудааст ва танҳо дар сурати пайдо шудани маълумоти расмии худи ӯ дар ин бора хабар медиҳад. ҳамзамон Лоиқ Раҷабов гуфт, ки омода аст пешниҳоди ССА-ро баррасӣ кунад, аммо танҳо дар сурате ки шартҳо барои ӯ воқеан хуб ва фоидаовар бошанд. агар лига пешниҳоди муносиб кунад, ӯ зид нест дар он ҷо баромад намояд. бо вуҷуди ин, ҳадафи асосии Раҷабов бозгашт ба лигаи PFL мебошад. ӯ зикр кард, ки дар он ҷо кори нотамом дорад. ду маротиба барои камарбанди қаҳрамонӣ мубориза бурдааст, вале ба унвон даст наёфтааст. ҳоло ӯ мехоҳад бозгашта кори оғоз кардаашро ба анҷом расонад ва ниҳоят қаҳрамон шавад. Илия Топурия фаворити асосӣ дар рақобати эҳтимолӣ бо Ҷастин Гейҷи ҳисобида мешавад. коршиносон ба пирӯзии Топурия коэффисиенти 1.17 медиҳанд. ғалабаи Гейҷи бошад, бо коэффисиенти 5 баҳо гузорӣ мешавад. Ҷастин Гейҷи қаблан Педи Пимблетро бо қарори якдонаи доварон мағлуб кард ва камарбанди муваққатии UFC-ро ба даст овард. Топурия гуфтааст, ки метавонад моҳи апрел ба октагон баргардад, аммо ҳоло маълум нест, ки оё рақобати ӯ бо Гейҷи баргузор мешавад ва ё не. ҳамчунин эҳтимол дорад, ки Топурия ба вазни дигар гузарад ва барои унвон бо Ислом Махачев муҳориба кунад. Махарбек Каргинов, рақиби Беҳрӯз Зуҳуров, дар саҳифаи расмии ССА суханони ҷанҷолбарангез нашр кард. Каргинов чунин гуфтааст: Зуҳуров кикбоксёр аст. Ман ӯро маҷбур мекунам, ки ба гӯштин гузарад. ин гапи маро скриншот кунед ва як маслиҳат ба мухлисони Беҳрӯз: агар ба Толор барои тамошои рақобат омаданӣ бошед, бо худ дории валидол гиред, чунки ман барои асабҳои шумо хавотирам. ин нишон медиҳад, ки Каргинов бо ғалаба бовар дорад ва мехоҳад пеш аз оқибат фишор орад. аммо ҳама медонем, ки Беҳрӯз Зуҳуров дар октагон муждани боирода ва ҷасур аст ва ба осонӣ таслим намешавад. ёдовар мешавем, ки ин рақобат 6 феврал дар шаҳри Москва дар мусобиқаи ССА 200 баргузор мегардад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. То видеои навбатӣ, хайр.